омӯзгорону хонандагони муассисаи таълимии рақами 14 шаҳри Гулистон рӯзи мудофиӣ гражданӣ ва ягонаро бо ташкили чорабинии калони ҳарбӣ ва машқи тактикӣ таҷлил карданд. Он дар ҳамҷоягӣ бо намояндагони Кумитаи ҳолатҳои фавқулода, хадамоти давлатии оташнишонӣ, ёрии таъҷилии тиббӣ ва милитсия баргузор гардид. Омӯзгорону хонандагон ба гурӯҳҳо тақсим шуда барои дар сатҳи зарурӣ гузарондани чорабинии мазкур омодагӣ диданд. ҳадафи асосии ташкили чорабиниро масъулин пеш аз ҳама ба баландбардоштани дониши хонандагон ва расонидани кӯмаки саривақтӣ ҳангоми ба амал омадани ҳолатҳои фавқулода вобаста карданд. таъсис додан дар ҳолати омодагӣ доимӣ қарор нигоҳ доштани қисмҳои ҳарбӣ, сохторҳои наҷотдиҳӣ, нерӯи ғайриҳарбӣ, қувва ва воситаҳои мудофиъи гражданӣ, системаи идора ва алоқа аз вазифаҳои муҳимтарин мудофиъи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор меравад. имрӯзҳо дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умуми шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар асоси нақши чорабиниҳо оид ба масъалаҳои мудофиъи гражданӣ, пешгирӣ, эътиноъ ва рафъи оқибатҳои ҳолатҳои фавқулода барои соли 2023 рӯзи мудофиъи граждании намунавӣ ва ягона ташкил ва баргузор гардида истодааст. иттилоъ дода шуд ки дар вилояти Соғ давоми 3 моҳи соли ҷорӣ 2 ҳодисаи фавқулодаи хусусияти табиӣ дошта ба қайд гирифта шудааст. Дар натиҷа 5 нафар сокинон ба ҳалокат расида, 1 нафар ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштанд. Зарари молиявии ҳодисаҳои фавқулода дар 3 моҳи соли равон бошад, дар умум 4 миллиону 188 ҳазору 970 сомониро ташкил медиҳад. таъкид гардид ки ба шаҳри Гулистон хатари сар задани офатҳои табиӣ ба монанди заминларза, обхезӣ, яхбандӣ ва фаромадани сел таҳдид мекунад. аз ин рӯ масъулин ташкил ва баргузории чунин чорабиниҳоро дар ҳамаи муассисаҳои таълимии шаҳр муҳим медонанд. мақсад аз гузарондани рӯзи мудофиаи гражданӣ пеш аз ҳама тарғиби дониш дар соҳаи мудофиаи гражданӣ, ҳифзи аҳолӣ ва ҳудуд аз ҳолатҳои фавқулода, такмил ва баланд бардоштани маҳорати амали хонандагон ва омӯзгорон оид ба рафтор намудан ҳангоми хавфи офатҳои табиӣ, санҷидани ҳолати омодагии муассисаҳо доир ба мудофиаи гражданӣ мебошад. ба муносибати рӯзи мудофиъи гражданӣ дар муассисаи таълимии рақами 14 дар 4 синфхона дарси кушодӣ намунавӣ гузаронда шуд. дар он хонандагони синфҳои ибтидоии муассиса фаъолона иштирок намуда, оиди ҳодисаҳои нохуши табиӣ ва ҳолатҳои фавқулода маълумот доданд. намояндагони Кумитаи ҳолатҳои фавқулода, хадамоти давлатии оташнишонӣ, вазорати корҳои дохилӣ ва дигар меҳмонон дар дарсҳои намунавии хонандагон иштирок намуданд. онҳо бо пешниҳоди дарси намунавии мудофиъи гражданӣ, ҳолати якбора сар задани ҳодисаи нохуши сӯхтор, осеби кӯдакон, чӣ гуна расонидани ёрии аввалии тиббӣ ва саривақт ба нақлиёти ёрии таъҷилӣ занг зада хабардор кардани кормандони тибро бо маҳорати баланд нишон доданд. дар ҳамин вақт дар муассиса якбора замин ҷунбид. ин ҳолат боиси садо додани бонги хатар гардид. хонандагон саривақт ба ҷойҳои бехавф баромаданд, аммо чанде аз толибилмон осеб диданд, яъне дар пеи ин ҳодисаи нохуш дасту пои онҳо шикастааст. наҷотдиҳандагони Кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар шаҳри Гулистон ба ҷои ҳодиса расида омаданд. онҳо саривақт бо банди махсуси наҷотдиҳи толибилмони осебдидаро аз ошёнаи дуюми муассиса берун бароварданд. ба ҳамаи ҷароҳатбардоштагон ёрии аввалии тиббӣ расонида шуд. нақлиёти ёрии таъҷилӣ ҳам ҳозир шуд. ба он хонандагоне ки ҷароҳати вазнин бардошта буданд, кӯмаки аввалии тиббӣ расонида, онҳоро ба беморхона интиқол доданд. ҳамчунин дар саҳни муассиса низ якбора сӯхтор ба амал омад. дуди оташ осмонро тира намуд. баъди расидани хабар, кормандони хадамоти давлатии оташнишонӣ бо нақлиёти махсус омада оташро саривақт хомӯш карданд. барои пурра бартараф кардани оқибати сӯхтор, хонандагони муассиса низ кӯмак расониданд. дар машқи тактикии рӯзи мудофиъи гражданӣ ба ҷуз аз сохторҳои дахлдори мақомот, хонандагони муассиса низ фаъолона иштирок намуданд. ҳадаф аз иштироки онҳо ин баландбардоштани дониши ҳарбиву тактикии толибилмон ва омода намудани онҳо ҳангоми сар задани ҳодисаҳои нохуши табиӣ ба ҳисоб меравад. ҳамаи устодоне ки дар дигар муассисаҳои таълимии ҳудуди шаҳри Гулистон имрӯз дар ин ҷо ҳузур доранд, аз ҳамаи онҳо, аз муаллимони омодагии дифои ҳарбӣ эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки
то санаи 4 майи соли ҷорӣ чунин чорабиниҳо дар дигар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Гулистон рӯзи мудофиъи гражданӣ ягона гузаронда мешавад. таъкид гардид ки гузарондани чунин машқҳо ҳамасола дар тамоми муассисаҳои таълимии ҳудуди вилоят ба ҳукми анъана даромадааст. дар ҷанбаст фаъолон ва иштирокчиёни чорабинӣ бо сипосномаву тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ шуданд. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи Иттилоотии Хабар. خدمات حفظ ترتیبات جمعیتی با وطن صادقانه خدمت میکنم.